хонаи фурӯшӣ дар мясокомбинат. Се хонага 64 метри квадрати дар панҷум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад дар ин ҷо. Ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷра. Дӯстони азиз, ин ҷо даромадгоҳ, прихожа, роҳрав. ҳамом, дӯстони азиз, хона бо барқ ва оби дуюмӣ таъмин мебошад. фишори об баланд аст. ҳоҷатхона, ошхона. хона бо таъмири нав таъмин мебошад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест, дӯстони азиз, ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо дуюм ҳуҷра меҳмонхона. тирезаи хонараи калонро нигоҳ мекунад. дар наздаш мактаб аст, масҷид ва беморхона. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, яъне ҳуҷраи кӯдакона. нархи хона бошад 820 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсур шавед. марҳамат, дӯстони азиз.